Салому алайкум ба кулли мардуме, ки моро тамошо дорад. Боварӣ комил дорам, ки ҳамаи шумо хубен, тинҷ, саломатен, зинда бошед. Як ҷаҳон ташаккур барои дастгириятон. Мебинам дастгириҳои шуморо, бародаро, комментариҳои хубтона дидестам. Молодец, қандига гуфти ҳамон ки ана, бародаро. Хайр, имрӯз як хушхабар дорам. Барои хушхабари ман фақат барои бачаҳои Москва. Бачаҳои Москва, Худо нигаҳбонтон боша. Ман барои шумо як шогирди тайёр карда равон кардагиам, кора айни ҳол ҷо сар кардагия. Ҳатман занг бизанед, номеро дар рӯи навор, 80 80 занг бизанед. Ҳатман дер намонед. Ман медонам, ки миёну дард дорай, ман медонам, ки почакҳо дард дорай. Ҳаракат кар, ҳаракат кар, бародар азиз. Ҳиҷомарам дорем, фитобошкарам дорем. Мақсад, метонед ҳаракат кунем, бирен. Худо хоҳад, доктор Акрам дар хизмати шумоя. Бародаро, ҳаракат кунем. Бисёртон занг задед, ягон шогирд, ақаллан шогирд гуфта, шогирд гуфтем. Ман сухани шуморо дар ҳамин замин намондуму дар осмон гирифтуму кори шуморо, сухани шуморо нашикастам. Акам, шуморам сухани маро нашиканед. Ҳаракат кунед, шогирди маро дастгирӣ кунед, ҳамин наворро дастгирӣ кунед, ба дигарро паҳн шава. Он бародарое, ки дар шаҳри Москва миён дарди миён азият кашидестай, даво навори мо раса, ки бехабар намонад. Охирон да гуфтанем, ки Худо нигаҳбонтон боша, боқӣ дар панаи Худо то навори оянда.